Ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. Навори имрӯзаи мо дар бораи се зарари калони тамошои порно ва эротика мебошад. Хуб, оиди ин мавзӯъ ман аллакай навор кардагӣ будам якчанд сол пеш дар шабакаи худ, вале вақтҳои охир бениҳоят зиёд беморон ба мо муроҷиат мекунанд, ки аллакай зарари тамошои порноро дар худ дидагӣ ҳастанд ва мехоҳанд, ки тавбат гиранд. Дар баъзе ҳолатҳо албатта ки мо метавонем ба онҳо кӯмак кунем, вале дар баъзе онҳо мутаассифона мо кӯмак карда наметавонем ва мутаассифона ягон чизам аз дасти мо ҳам намебиёяд. Барои ҳамин аз ҳар як шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки наворро ба ҳар як дӯстони худ равон кунед ва агар хоҳед, ки наворро масалан скачат кунед, ба телеграм-канали ман, ки дар рӯи экран мебинед, дароед, скачат кунед ва ҳатман фикру ақидаҳои худро оиди ин мавзӯъ дар зери ҳамин навор нависед. Барои ман бениҳоят муҳим аст. пеш аз шурӯъи ин мавзӯъ мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро барои онҳое расонам, ки мехоҳанд ба назди мо барои консултатсия биёянд. насиб бошад ҳафтаи дигар рӯзи 26 ноябр ман ба хориҷи кишвар сафар дорам ва намедонам, ки мутаассифона кай аз он тараф бармегардам ва шумо тӯли 10 рӯз имконият доред, ки назди ман барои консултатсия биёед. ва барои оное, ки мехоҳанд донанд, ки куҷо меравем, кай бармегардем, ман албатта ки дар телеграм-канали худ ягон маълумот мегузорам. ҳатман ба телеграм-канали ман дароед, обуна шавед ва бояд гуфт, ки онҷо инчунин ман вақтҳои охир наворҳои кӯтоҳ карда ба баъзе саволҳои шумо масалан ҷавоб гардонда истодам. Наворҳои кӯтоҳ ҳастанд ва хуб ҳастанд. ҳатман дароед ба телеграм-канали ман, обуна шавед ва наворҳои хубро интизор шавед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. наворҳои порнографӣ гуфта наворҳоеро мегӯянд, ки дар он алоқаи ҷинсӣ дар ҳолатҳои гуногуни он озод ва ошкоро ба навор гирифта шудааст. бояд гуфт, ки ин бизнеси бениҳоят калон аст ва ҳамин шабу рӯз, ки интернет қариб дар ҳама ҳаст, дастрасӣ ба ин наворҳо бениҳоят осон шудааст ва ҳар касе, ки мехоҳад дар ҳама гуна ҳолат метавонад, ки дохили интернет шавад ва яъне наворҳои порнографӣ ва эротикиро тамошо кунад. хуб, ман се зарари калони онро барои шумо ҷудо кардам, вале бояд гуфт, ки зарарҳои зиёдам дорад, вале ман барои шумо се тои асосии онро ҷудо кардам. агар дар вақтҳои пеш барои соз нахистани узви мардона, яъне сахт нашудани узви мардона ба духтур мардоне муроҷиат мекарданд, ки синни солашон аз 50 сола боло аст, вале ҳоло бошад рӯз аз рӯз бисёртар ҷавононе муроҷиат мекунанд, ки синни солашон аз 30 сола поён аст. ва дар бисёри онҳо мо вақте ки ташхис мегузаронем ва мебинем, онҳо бисёртар шикоят мекунанд, ки доктор, мехоҳам алоқаи ҷинсӣ кунам, вале узви мардонагиам сахт намешавад, ё ин ки эҳсосот умуман гумшудагӣ аст. ва вақте мо ташхисҳои зиёд мегузаронем ва муайян мекунем, ки яъне сабаб дар он аст, ки вақтҳои охир бемор бениҳоят зиёд, яъне солҳои охир наворҳои порнографӣ ва эротика тамошо кардагӣ аст ва барои ҳамин вақте ӯ мехоҳад бо оилаи худ яъне алоқаи ҷинсӣ кунад, пас аз оне ки ин қадар наворҳои гӯем, ки порнографиро тамошо кардагӣ аст, нисбати оилаи худаш яъне эҳсосот сустар мешавад ва барои ҳамин ӯ вазнбуждат намешавад. барои ҳамин барои оне ки ӯ вазнбуждат шавад, бояд ягон навори порнографӣ тамошо кунад. ва албатта ин мумкин нест. барои ҳамин ҳозир ман баъдтар барои шумо мефаҳмонам, ки бояд чӣ кор кард. шумо бояд донед, ки мардонагӣ дар ҳолате сахт мешавад, ки мағзи сари шумо якчанд эҳсосотҳоро қабул мекунад, мисли оғӯш гирифтани ҳамсари худ, намедонам, овозашро шунидан, бӯяшро кашидан, дидан, ино ҳамаш албатта ба мағзи сари шумо таъсир мекунад. мағзи сари шумо сигналҳоро ба узви мардонагӣ равон мекунад ва узви мардонагӣ яъне ки сахт мешавад. якчанд процессҳо мегузарад, албатта барои шумо донистани онҳо муҳим нест. хуб, ва дар ин ҳолат албатта ки якчанд эҳсосотҳо якҷоя шуда, яъне шуморо ба қавли вазнбуждат мекунад. ва вақте шумо порно бисёр тамошо мекунед, шуморо фақат ду эҳсосот, яъне дидану шунидан шуморо ба қавли вазнбуждат мекунад, вале оҳиста оҳиста шумо дигар эҳсосоти худро гум мекунед нисбати ҳамон дидану шунидан. яъне ҳамсари худро бинед, дигар яъне ба қавли вазнбуждат намешавед, ё ин ки ман намедонам, ҳамон порноҳоам дигар ба шумо таъсир намекунад ва баъдан шумо ба гӯем, ки наворҳои порнографие мегузаред, ки дар онҳо саҳнаҳои гӯем, ки бениҳоят нохуб, порноҳое ҳастанд, ки ба қавле гӯем саҳнаҳои таҷовузӣ доранд. онҳоро шумо вақте мебинед, баъдан ба қавли вазнбуждат мешавед. дар ин ҳолат яъне дигар албатта ҳамсари шумо шуморо қонеъ кардан наметавонад. ва албатта саҳнаҳои таҷовузие, ки шумо мебинед, албатта ки ба ҳолати равонии шумо бениҳоят таъсири калон мерасонад ва барои ҳамин мегузарем ба зарари дуюм, яъне таъсир ба ҳолати равонии инсон.
ҳар вақте ки шумо дар зиндагӣ ба ягон қуллаи калон мерасед, ягон коре мекунед ки шуморо бениҳоят зиёд хурсанд мекунад, дар мағзи сари шумо нейромедиатори дофамин ҳосил мешавад, ки ин ба ҳолати равонии шумо бениҳоят таъсири калон мерасонад ва шумо хурсанд мешавед. Масалан, шумо муддати тӯлонӣ барои ягон экзамен, яъне барои ягон имтиҳон тайёрӣ сахт мебинед ва шумо баҳои 5 мегиред ва вақте муайян мешавад ки шумо баҳои 5 гирифтед, дар мағзи сари шумо бениҳоят зиёд дофамин ҳосил мешавад ва ҳолати равонии шумо бениҳоят хуб мешавад. ё ин ки шумо рӯзи дароз масалан кор мекунед ва гурусна мемонед ва вақте хона меравед ва мебинед ки бениҳоят хӯроки бомаза шуморо интизор аст, вақте шумо мебинед дар мағзи сари шумо бениҳоят зиёд дофамин ҳосил мешавад, вақте истеъмол мекунед дофамин якбора зиёдтар мешавад ва ҳолати равонии шумо бениҳоят хуб мешавад. ва вақте шумо муддати тӯлонӣ порно тамошо мекунед ва дар вақти тамошои порно низ албатта ки дофамин ҳосил мешавад ва дар аввал шумо бениҳоят хурсанд мешавед ва мебинед ҳаловатҳои хуб мебинед, вале оҳиста оҳиста организми шумо, яъне мағзи сари шумо ҳиссиётнокиаш ба ҳамон дофамин бениҳоят кам мешавад, аз сабаби ки шумо гӯем ба қавли искусственно, яъне ба таври сунъӣ ҳамон ҳосилшавии дофаминро дар мағзи сари худ зиёд кардед. дигар мағзи сари шумо чӣ қадаре ки масалан дофамин ҳосил мешавад, дигар эҳсос намекунад. Барое ки шумо ҳаловати хуб бинед, бояд дофамин бениҳоят зиёд ҳосил шавад. барои ҳамин барои ҳосилшавии дофамини зиёд ҳамин гуна одамоне ки зиёд порно тамошо мекунанд, ба дигар намуди порноҳое ки гӯем саҳнаҳои бениҳоят нохуб доранд, онҳоро тамошо мекунанд ва дар ин ҳолат дофамини зиёд ҳосил мешаваду онҳо ҳаловати хуб мебинанд. барои ҳамин шахсоне ки зиёд порно тамошо мекунанд, дигар чизҳои хурде ки онҳоро хурсанд мекард ва дофамини хуб ҳосил мешуд, яъне хурсанд мешуданд, дигар онҳоро хурсанд намекунанд ва ино ба стресс ва депрессия яъне рӯбарӯ мешаванд ва аз ин ҳолат баровардани ин гуна беморон бениҳоят мушкил аст. дӯстони азиз, бисёртар наврасон, яъне ки наврасони аз 15 сола боло ва ҷавононе ки оиладор нестанд, онҳо аз порнозависимист зарари калон мебинанд. агар боре ҳам алоқаи ҷинсӣ накардагӣ бошанд ва алоқаи ҷинсиро танҳо дар порно дидагӣ бошанд, онҳо барои худ якчанд фантазияҳоро мекунанд ки нодуруст аст ва азбаски дар порно ҳам актёру актриса ҳастанд, онҳо алоқаи ҷинсиро рангбори ҳавоӣ медиҳанд. ин наврасон ва ҷавонон барои худ ҳамин хел тасаввурот мекунанд, яъне ҳамин хел мекунанд ки алоқаи ҷинсӣ бояд ҳамин хел бошад ва вақте оиладор мешаванд, мебинанд ки алоқаи ҷинсии онҳо инқадар ҳаловате ки дар масалан дар филмҳои порнографӣ буд, он қадар нест ва барои ҳамин яъне ажидания, яъне гӯем интизорӣ аз алоқаи ҷинсӣ дигар чиз мешаваду реальност, яъне ҳақиқат дигар чиз. дар натиҷа аз сабаби ҳаловати хуб набурдан, онҳо ба эректилная дисфунксия дучор мешаванд ва бояд гуфт ки дигар мардонагии онҳо дар пеши оилаашон сахт намешавад ва муддати тӯлонӣ онҳо тавбат мегиранд, ҳарчанд гӯем ки синни соли калон надоранд, яъне ҷавон ҳастанд. дар бисёр ҳолатҳо бениҳоят қин мешавад ба ин гуна беморон кӯмак кардан ва ин аз худи бемор ва аз духтур вобастагии калон дорад. дӯстони азиз, хуб одатан тавбати ино 3-4 моҳ вақтро мегирад ва ҳамин ҳам агар ба шарте ки беморам иродаи бақоя доштагӣ бошад. дӯстони азиз, насиб бошад навори оянда дар бораи якчанд қадамҳое мешавад ки ба шумо кӯмак мерасонад ки шумо аз порнозависимист, яъне вобастагӣ аз порно бароед ва якум албатта ки дар телеграм канали ман мебарояд. барои ҳамин метавонед ба телеграм канали ман дароед, обуна шавед ва интизори навор шавед ва баъдан дар шабакаи ютуб мегузорам. хуб, ин наворро ҳатман ба ёду дӯстони худ равон кунед. худованд нишбо бемор нашавед. хайр.